салом алайкум, хуш омадед ба канали Рӯйкун. Ага бардора азиз, чӣ хеле ки дидесте, айни ҳол мошини сабукрав, чӣ хеле дар видеои пештара гуфта будам, ресои оянда ай бозори Садовод мешава. И якум мошине ки ай бозори Садовод рӯй кардестем. Нафарое ки билет харидаган, билето 10,000, яъне мошини сабукрав прямой то Душанбера. Автобус прямой рейс нестай Душанбе, багажо чӣ хеле ки гуфтагем дар билето мешава 20 кило, як сумка фақат 20 кило. Бачаҳо ай Питер омадаган, бачаҳо ай Питер харидорӣ кардаган, ба рақамои болои экран занг зада ки партофтаган омадаган, ман дар пешонум бачаҳо ҳастанд, нанишонтаги бачаҳо омадаган, чӣ хеле ка сум гирифт. Баъд инҷа бачаҳое ҳастанд ки бо фреб хӯрдаган, 12,000 билет харидорӣ кардаган, дар кӯча мондан 2 сутка гирифтем, рӯишон кардестем. ҳаракат кинем бародарои азиз, ҳамун нафароеро ки мебинен, мешиносен, видеовизов хати занг бизанен, вақте ки харидории чипта мекунен, дар ҳақиқат муайян кунем ки ҳамун инсон рейс дора, яъне соати ҳамин бародароро ин дар пештон мегӯм ки чӣ хеле ки ҳастан, соати 6-7 отправка гуфтагим, соат айни ҳол ба вақти мо 5:30 7 то 7 отправкашон мошиншон уже омадагӣ тайёра, мошинои пешинаро ҳам ҳамихе тайёр будаган. яъне мебиёд багажота мемонӣ мошин биё ака камтар пештар нишон дем. яъне мақсад ки салони мошин 7 нафара апа хати кӯдакша, яъне оилавӣ сафар доранд. вай бародарое ки чипта харидаган ҳамаш ба дили пур омадан, мисол ҳаминорам ба ҳамин рақамои болои экран занг задан. баъзеҳош ташвишам буд ки оё мерем мошина мешава, ё ки мерем дар ҳақиқат одам асту мошин нест, ё ки мошин асту одам нест. ихе нестай мода бародаро, чӣ хеле ки гуфтем ҳамун хел мешава. ҳамун рӯзе ки рейса муайян кардем, ҳамун рӯз мебиёен, мешинем, баъд дилфирӣ мерем. автобусҳои автовокзали Котельники мешава, фақат пересадка хатия ҳастай Котельники, Ташкент, Хуҷанд пересадка хати ҳар ҳафта рӯзои сешанбе, ҷумъа мешава. Прямои рейсо охирои сентябрда мешава. Билетош 7,000 айни ҳол. Баъд нафарое ки билети самолёт дар кор мешава, метавонед занг занед, ба нархи дастрас харидорӣ кунед. Марамад нафарои мошини сабукрав мехоҳед прямои рейс Душанбе сафар кунед, рақамои болои экран да занг мезанед, ҷои хутона бронирован мекунед ва мебиёед озод сафар мекунед. То дидори оянда.